Салом алейкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ. Ин дукони Неткос аст дар шаҳри Филаделфия. Ман барои чӣ инҷо омадам? Одамое ки нахуст дар Америка мебиёянд, кор кофтан мехоҳанд. Якум чизе фикре ки ба сари ҳама мезанад, рӯзнома ҳаст, яъне газет. Ин ҳаминҷа ҳарчанд Амрико аст, аммо рӯзномаҳои русӣ зиёд ҳастанд. Шурӯъ мекунем, ман баъдан барои шумо нишон медиҳам. Филаделфия, ина нигоҳ кунед, ҳамаш ба забони русӣ аст. Филаделфия. Баъд рӯзномаҳо бепуланд. Ҳисоби даромадашон аз куҷо аст? Ин рӯзномаҳое ки чоп мекунанд, ки маблағгузорӣ мекунанд, намедонам, аммо фоидааш будааст ки ҳамин корро мекунанд. Инаша мекушем. Иш реклама жизнь. Инам реклама барои кору ҳам чизо. Давомаш русская реклама. Албатта ба ҳар мавзӯъ тақсим шудаги ҳастанд, ҳама медонад, лекин аксариятиш рекламавӣ ҳастанд. Полезная русский газета. Ба навбат мебием, ба навбат акао, акао, хоҳару апао, ба навбат. Аку навбати иниш кани, ё тараф биё кани. Ҳай, ба фикрам реклама жизнь дар ин тараф буд, а набуд, не, реклама жизнь дубора такрор шуд. Инаш барои саломатӣ будааст. Ваше здоровье. Инбокса мекушоем. Инам фри навистагӣ, яъне бепул гуфтани гап. Инаш хоб, хай, номи асосиша надида истодем, лекин наша община будааст. Инам ягон чи фоида доштагист. Давомаш новости Филаделфия. Хабарҳои Филаделфия бо забони русӣ. Мана ҳар якташба байнашба рекламаш аст. Новости Филаделфия. Хайҷа бо русская реклама. Давомаш ҳамин такрор. Хулоса аз ман ҳисоб мекунам ки чандта, якта, дута, сета, чорта, панҷта, шашта, ҳафта рӯзномае ки бо забони русӣ аст ва дар байни ҳамаш қариб ки 70% зиёдаш чи аст? Реклама аст. 7% ки ман шояд хато накунем. Аз ҳаминҷа ҳозир ман шумо нишон медиҳам. Ина мо аз ҷое ки дуконе ки буд мо рафтем, гирифтем рӯзномаҳое, гирифтем, овардем. Аз рӯи ҳисобо мо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ҳафт рӯзномаи русӣ бо забони русӣ. Албатта реклама бо забони англисӣ ҳам ҳаст, аммо аксариятиш ба мардуми Осиёи Миёна тааллуқ дорад. Чун дуконе ки ман рафтам, супермаркете ки Неткос ҳаст, бештар мардуми Осиёи Миёна мераванд. Бози короша мебинем ки дар рӯзномаҳо чӣ ҳастанд. Ина Филаделфия. Мо танҳо ба рекламаҳое ки барои кор, барои мардум зарур аст, ҳамонша аҳамият медиҳем. Дигар маводошро гӯё ки мо намерасем. Аз куҷо сар мекунем? Бокунед ана худатон. Якум аз ҳамин сар мекунем. Ин барои асосӣ дар Америка кор бештар барои кампер нигоҳ кунӣ. Инем агентство ҳастанд, инем бо поён ба ҳамин аст, бо ина адвокат лоер худша муаррифӣ дорад. Ия духтур пуштатон дард мекунад, чӣ кор мекунад, ина суроға, адресош навиштагӣ аст. Занг мезанед, хиропрактор хизмати шуморо мекунад. Ина бои чиз хизматрасонӣ бо комфорт. Бо чи аст иҷа? Ноша нигоҳ намекунем ина. Кори аз ҳама серталаб ин кор аст. Масалан, в крупную телекоммуникацию компания требует на вышках мобильных связей. Дар ҳамин вышка бисёриҳо кор мекунанд. Ин кори ҳамин чи аст? Антенна аст. Яъне ки баландӣ мебароед, симоя хуш мекунед, ҳамин антеннаҳоя бояд насб кунед. Бо ҳатто нависагӣ аст, ки бригадири формен $500 мегирад, алпинисто, яъне ки одамое ки боло мебарад, 300-500 дар як рӯз, ёрдамчӣ бошад 200-250 дар як рӯз. Сабконтрактор баъд алоҳида аст. Яъне кори аз ҳама зиёд ва барои ҳама мерасагӣ. Баъд ҳамин рақамҳои номерошон ҳастанд. Ҳар нафаре ки омад, хоҳ кора медонед, намедонед, шумо метавонед дар ҳамин болои вышка баромада кора сар кунед, агар натарсед. Дар ин Филаделфия чизое ки асосӣ реклама буданд, бо ки якта ҳамин асосӣ, баъд ҳамин кампер нигоҳ кунӣ, бобо нигоҳ кунӣ, хай баъд дига инош хизматрасониҳо, адвокатҳо, ин чизҳои ҳамаша гуфтем зиёдтӣ. Айн дар давомаша мо нигоҳ мекунем, ки дига кадом ки чиҳо нест. Айн баъд дар ин тараф будааст. Хай, ин тарафам экскурсия бо як марди рус Игор, Нью-Йорк, Вашингтон, Филаделфия. Шумо метавонад мебарад, агар турист бошед, ҳатман мебиед. Ҳатто турист ҳам набошед, метавонед ки бо ҳамин мардак ҳамроҳ шавед, як гурӯҳ мешавед, тамошо. Инҷа ҳамон барои нафарое ки ниёзманд ҳастанд, асбобҳои хуб, маъюбон, хизматрасонӣ барои шумо ҳамаша гуфтагӣ аст. Занг мезанед, агар ҳамин намудо дар кор бошад, шумо аз ҳамонҷо метавонед ки дастрас кунед. Хоб, хай, давомаш худаш маълум. Маводро дар бораи Амрико. Як кори дига барои мошин тозакунӣ. То инҷо гуфта истодааст, ки знание английского языка не обязательно. Всему обучаем, дружный коллектив. Метавонед занг занед, яъне кора сар кунед. Қафоша нигоҳ мекунем. Хай, ино мошин пошин харид, агар страховка мекунанд, номер фондирот нагирифта метиҳанд, доруҳо барои саломатӣ. Як чизи дига ҳамҷа дидам, ина автосалон, дилершип, центр Нордисте, приглашение на работу автомеханик. Одамое ки мошин кати сари кор доранд, бисёр ва ё ин чизҳои хуб мефаҳманд, яъне кор ина рақами телефонашон нависагӣ аст. Яъне мақсад ҳамин ки Амрико омадед, шумо дар Филаделфия худтона бегона ҳис намекунед. Бародаро, рӯзномаи Филаделфия яъне ин қадар маълумот дорад барои ҷои кор. Шумо занг мезанед, агар аз кадоме аз онҳо ҳунартон бошад, ба кор мегиранд, корро шурӯъ мекунед, зиндагӣ сар мешавад, зиндагии муҳоҷират. Навбат ба русская реклама мерасад. Самин саршавиш сар мешавад. Ина дидед, бо ҳамин ҷо ҳам масалан ҳамин чиз ҳаст барои вышка дар боло кор кардан. Яъне доим талабгор барои инҳо дар кор, яъне коргар дар кор доим. Ина омадааст, хай, политика, экономика, город Большой Яблок, криминал Израил, бо чи ина ҳатто гуфтааст, ки яъне внимание всех, бесплатная реклама. Давомша мекшоем, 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 мекшоем. Мо ба ҷои рекламадор бояд рафта расем. Қисмати рекламаш ба омадем. Ин ҳамун Неткос ба гуфта истодааст. Коргар дар кор аст, ҳамун супермаркете ки ман гуфтам. Ин требуется в медицинский офис. Духтурам агар бошад зӯр, ина бо ҳатто ещё работу компьютерной технический ин кор мекофтааст. Ана инҷа бо требуется в парикмахерский. Дар Россия ҳам ба фикрам ҳамин гуна аст. Ҳар нафаре ки кор ба мебиёяд, ина требуется работа на плоский крыша дар болои бом. Инҷа чи аст? Повар грузинский кухня ҳатто будааст. Ин ҳамихе рекламаҳо зиёд ҳастанд, бародаро. Агар хоҳед ки мошин харед ё ки хона гирифта нашавед, да ҳамин чизҳоам дар инҷа ҳаст. Хоб, давомаш, давомаш, давомаш. Хай, вазифаҳои даркорӣ барои фоидаи одам ин чизҳоро гап додагӣ ҳастанд. Рӯзномаҳо, рӯзномаҳои русӣ, яъне рекламаҳое барои шумо нишон додем. Албатта рӯзномаҳои амрикоӣ ҳам зиёд ҳастанд, корҳо зиёд ҳастанд, аммо аз сабаби он ки бисёриҳо забони англисия намедонанд ё намедонем, муроҷиат мекунем ба рӯзномаҳои русӣ. Бо якум вақте ки шумо омадед, ҳатман бародаро, дӯсто, ҳар нафаре ки шумо ба шинос ҳастанд, ҳамоно кӯмак мекунанд. Аз рӯзнома ки кор ёфтан натонистед, ҳатман бародаро барои шумо кӯмак мекунанд кор ёфтана. Чун ҳама дар ҳар куҷо кор мекунад. Вақте Нью-Йорк мебиёед, Филаделфия мебиёед, Нью-Ҷерси мебиёед, аммо шумо худтона бегона ҳис намекунед, чун мардуми Осиёи Миёна дар инҷа зиёд ҳастанд. Дӯстони хуби хубам, вақте ки шумо аллакай Амрико омадед, Нью-Йорк, Филаделфия, Нью-Ҷерси, яъне худро шумо бегона ҳис намекунед, чун дӯстон зиёд ҳастанд, тоҷикҳо зиёд ҳастанд, мардуми Осиёи Миёна зиёд аст ва ин рӯзномаҳо дар супермаркети Неткос дидан метавонед. Дар Нью-Йорк ҳам Неткос аст, дар Филаделфия ҳам Неткос аст ва албатта ин дар Вашингтон ҳам як қисми Вирҷиния, дар онҷо ки тоҷикон ҳам ҳастанд, ба фикрам тақсим мешаванд, чун ман рекламаша дида будам, хонда будам. Ин як шарҳи мухтасар буд дар бораи рӯзномаҳо ва кор кофтан дар Амрико. Худо нигаҳбон, ҳамеша бо мо бошед.